Ховалинг, Исфара, Истаравшан, Спитамен, Бобоҷон Ғафуров ва Рудаки раис ва муовинони раиси кумитаи рушди маҳал аз вазифа озод гардида, ба ин вазифаҳо кадрҳои дигари ҷавону варзида таъин карда шуданд. Солеҳзода Ашурбой аз вазифаи муовини якуми вазири рушди иқтисод ва савдо ва Раҳмонзода Абдулло аз вазифаи ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа озод ва муовини раиси вилояти Хатлон оид ба иқтисод ва идеология таъин гардида. Ҳамчунин ба вазифаи директори муассисаи давлатии театри миллӣ Шарифзода Манучер, ки то ин вақт муовини вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон буд, таъин карда шуд. Зимни суҳбат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кадрҳои ба вазифаҳои нав таъин шуда доир ба кору хизмати содиқонаву софдилона ба нафъи давлат ва мардуми Тоҷикистон, риояи қонунияту тартиботи ҳуқуқӣ, бахусус вобаста ба тақсими замин барои сохтмони манзили истиқоматӣ, омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ, интихоб ва тарбияи кадрҳои ҷавону ояндадор ва муомилаи дуруст бо мардум дастуру тавсияҳо доданд. Таъкид гардид ки раванди созандагиву бунёдкорӣ аз ҷумла бо ҷалби соҳибкорони ҳимматбаланду мардуми саховатпеша бахусус ба хотири истиқболи сазовор аз Наврӯзи байналмилалӣ ва 35-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон вусъат дода шавад. таваҷҷӯҳ намоед ба фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. Фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод ва ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа озод намудани Раҳмонзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Раҳмонзода Абдулло Қурбоналӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. Фармони ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон озод намудани Назарзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон Бахтиёр Худоёр аз вазифаи раиси шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонии вилояти Хатлон озод намудани Мирзозода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Мирзозода Нурулло Абдулҳай бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонии вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи ҷайҳуни вилояти Хатлон озод намудани Одиназода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Одиназода Абдулҳафиз Абдусаттор бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи ҷайҳуни вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон озод намудани Набизода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Набизода Фаррухиддин Амурдин бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Истаравшани вилояти Суғд озод намудани Маъмурзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Маъмурзода Адҳам Маъмур бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Истаравшани вилояти Суғд
озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Исфараи вилояти Суғд озод намудани Баҳодурзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Баҳодурзода Баҳоваддин Баҳодур бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Исфараи вилояти Суғд озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Спитамини вилояти Суғд озод намудани Номонзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Номонзода Темурҷон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Спитамини вилояти Суғд озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд озод намудани Салимзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Салимзода Нусратулло Файзулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Рӯдакӣ озод намудани Ҳикматуллозода Абдуғаффор. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҳикматуллозода Абдуғаффор бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Рӯдакӣ озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад дар бораи аз вазифаи муовини якуми вазири рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Солеҳзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Солеҳзода Ашурбой Абдувоҳид бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми вазири рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Шарифзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Шарифзода Манучер Муртазо бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини якуми раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Пирзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Пирзода Диловар Атахон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷумазода Шарифҷон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси Кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Муминзода Камолиддин Рамазон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми раиси Кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Кулоби вилояти Хатлон таъин намудани Пирзода.
мутобиқи моддаи 69 Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Пирзода Диловар иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонии вилояти Хатлон таъин намудани Набизода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Набизода Фаррухиддин Амурдин иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонии вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи раиси ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон таъин намудани Раъфзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Раъфзода Саймумин Тоҷиддин раиси ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон таъин намудани Ализод. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ализод Азизулло Муҳибулло иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Исфараи вилояти Суғд таъин намудани Ҷумазода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҷумазода Шарифҷон иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Исфараи вилояти Суғд таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи раиси шаҳри Тарафшани вилояти Суғд таъин намудани Қодирӣ. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Қодирӣ Абдусаттор Ғафорзода раиси шаҳри Истарафшани вилояти Суғд таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд таъин намудани Номонзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Номонзода Темурҷон иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Спитамини вилояти Суғд таъин намудани Ҷуразода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҷуразода Ҷамшед Ҳабибулло иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Спитамини вилояти Суғд таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Рудакӣ таъин намудани Салимзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Салимзода Нусратулло Файзулло иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Рудакӣ таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. амри президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Муминзода Камолиддин Рамазон раиси Кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. амри президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Давлатзода Зарина Дилмурод муовини раиси Кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026. амри президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Маъмурзода Адҳам Маъмур мушовири калони бахши ёрдамчии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 январи соли 2026.
امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان شریفزاده منوچهر مرتضی دایرکتور مؤسسه دولتی تئاتر ملی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمون شهر دوشنبه 7 январи سال 2026. برنامه را ادامه می‌دهیم. کارمندان соҳаи маорифи шаҳри ваҳдат ҷанбаҳои паёми солонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олиро ҳамчун дастурамали мукаммал ва созанда ҷиҳати рушди соҳаҳои асосии хоҷагии мамлакат арзёбӣ менамоянд. масъулон иброз доштанд ки ҷиҳати таъмини масъалаҳои дар паём ироа гардида ҳамаҷониба кӯшиш менамоянд. гузориши ҳамкорамон Айёби Маҳмурод дар ин хусус. با مقصد رساندن محتوای پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان در شهر وحدت با آموزگاران و کارمندان ساحه افضلیتناک جامعه برگزار گردید. مسئولین سمت‌های افضلیتناک پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به مجلس عالی را مورد تحلیل قرار داده به مسائل رشد ساحه معارف، بلند برداشتن سطح زندگی اهالی، تامین شغل اهالی، دستگیری جوانان و زنان، همچنین تحکیم ثبات اجتماعی توجهی مخصوص ظاهر نمودند. در همایش تاکید داشتند که تطبیق هدف‌های استراتژی و دستور و سپارش‌های سرور دولت با سهم فعال هر یک شهروند امکان‌پذیر بوده آموزگاران در تربیت نسل نورس در روحیه وطن‌دوستی، خودشناسی ملی و احترام به ارزش‌های دولتداری نقش کلیدی دارند. ابراز کرده شد که عین زمان با توجه از دستگیری‌های پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان در حدود شهر وحدت بنیاد یک چند مؤسسه‌های تعلیمی و تا مکتبی با وسعت ادامه دارد. در دوام صاحب استقلالی وطن در دهات و مرکز شهر زیاده از 45 مؤسسه‌های نوی تعلیمی بنیاد گردیده مورد بهره برداری قرار داده شد. دوام سال 2025 در مرکز و دهات شهر 4 مؤسسه نوی تعلیمی و 80 صنفخانه‌های نوی ایلاوگی بنا یافتند که دستاورد ارزنده برای کارمندان ساحه ارزیابی می‌گردد. کارمندان ریاست معارف شهر جنبه‌های پیام نوبتی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون به مجلس عالی را همه‌جانبه جانبداری نموده ابراز داشتند که جهتی در عمل تطبیق نمودن هدف‌های سازنده و راهنماسازی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و با کمال رساندن نسل وطن‌دوست و خویشتن‌شناسی جامعه سهم ارزنده می‌گذارند. ایوب محمود شهر وحدت خبر. ба феҳристи ҷаҳонии ЮНЕСКО ворид гардидани номгӯи зиёди мероси таърихию фарҳангии миллати тоҷик на танҳо ба ҳифзу ҳимоя ва эҳёи фарҳанги пурғановат мусоидат мекунад, балки аз эътирофи тамаддуни рангину пурасрори мо дар арсаи байналмилалӣ шаҳодат медиҳад. соли гузашта низ рӯйдодҳои беназири таърихию фарҳангӣ дар мамлакат ба вуқӯъ пайваст ки шомил гардидани 11 ёдгории мероси фарҳангии хутали қадим ба феҳристи ЮНЕСКО арзишмандтарини онҳо дониста мешавад. ҳамкорамон Амонуллоҳ Бахтиёрзода гузориш медиҳад. ёдгориҳои тарихӣ ва фарҳангии дастовардҳои беназири моддӣ ва маънавӣ намоёнгари сарват ва рӯшангари чеҳраи миллатанд. миллати мутамаддин ҳамеша аз осори пуразиши аҷдодони худ ифтихор ва ҷиҳати бузургдошти он саъй мекунад. ҷумҳурии тоҷикистон кишвари дорои ёдгориҳои зиёди фарҳангию тарихӣ мебошад ки мутааллиқ ба давраҳои гуногунанд. ҳар кадоми онҳо бо тарзу услуби хос бунёд ёфта муаррификунандаи тамаддуни бостон, илму маърифат ва ҳунармандии аҷдодонамон мебошанд. халқи тоҷик яке аз халқҳои қадимтарини минтақа ба шумор меравад ва қариб дар тамоми сарзамини тоҷикистон ёдгориҳои таърихии чӣ давраи қадим, чӣ асрҳои миёна ва чӣ солҳои баъдина низ мавҷуд аст. ва ин аз маданияти баланди халқи тоҷик албатта шаҳодат медиҳад. бояд мо ин ёдгории бузурги таърихиро ба ояндагон боқӣ гузорем ва мақсади мо ба ҷаҳониён пешкаш намудани ин ёдгории бузурги таърихӣ аст ки то ки аз таърихи гузаштаи бои маданияти баланди халқи тоҷик ҷаҳониён огаҳ гарданд ва донанд ки халқи тоҷик яке аз халқҳои қадимтарини бо маданияти бо фарҳанги ҷаҳон ба шумор мераванд. ҳукумати мамлакат пайваста баҳри ҳифзи мероси фарҳангию таърихӣ ва шомил шудани онҳо ба феҳристи мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО саъю талош менамоянд.
дар паёми солонаи худ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ аз дастовардҳои фарҳангии кишвар ёдовар шуда мужда доданд, ки дар соли 2025 11 ёдгории мероси фарҳангии хутали қадим ба феҳристи мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО ворид карда шуд, ки он собитгари эътирофи ҷаҳонӣ ба арзишҳои фарҳангии мо мебошанд. қабл аз ин ҳам чанде аз ёдгориҳои фарҳангию таърихии ҷумҳурии тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ гардиданд, ки яке аз онҳо шаҳраки қадимаи тахти сангин аст, ки хазинаи Амударё низ ном бурда мешавад. бештари олимон ба ин назар ҳастанд, ки ин ёдгорӣ дар натиҷаи кашфи сиккаҳо имкон дод то пайхас намоянд, ки он марбут ба асри 4 мелод ва 10 мелодӣ мебошад. яъне аз рӯи ин даврабандӣ мо муайян карда метавонем, ки ин ёдгорӣ дар чанд давраи таърихӣ арзиҳастӣ кардааст. яъне дар замони охири давлатдории империяи ҳахоманишо, давлати баъдан селевкиён, юнону бохтар, баъди он ба вуҷуд меояд империяи кушониён. яке аз нодиртарин бозёфтҳо ин шаҳраки тахти сангин аст, ки дар натиҷаи корҳои бостоншиносӣ маҳз қисмати маъбади он ҳафорӣ шудааст. шомил шудани ёдгориҳо ба феҳристи мероси ҷаҳонӣ нишон медиҳад, ки тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ ҳамчун кишваре бо таърих ва фарҳанги бостонӣ эътироф мешавад ва барои ҳифзи мероси фарҳангии худ иқдомҳои муназзам ва пойдор дорад. амонулло бахтиёрзода, ҷаҳоннамо. кишоварзони ноҳияи Дӯстӣ вилояти Хатлон заминҳои дар ихтиёр доштаро мақсадноку самаранок истифода намуда бо иҷрои корҳои муҳими агротехникӣ ҳамасола ҳосили фаровон ба даст меоранд. ин шабу рӯз дар хоҷагиҳои ҳудуди ноҳия раванди шудгор ва омодасозии заминҳо ба кишти навбатӣ идома дошта, кишоварзон заминагузориро ба ҳосили оянда таҳким мебахшанд. тафсилоти бештари мавзӯъ дар гузориши Бенёмин Шарифзода ва Сулаймон Саидзода. طبق اطلاع مسئولین ریاست کشاورزی ناحیه دوستی، میدانهای عمومی کشتزار 15299 گکتار را تشکیل داده. تا این مدت در میدان 7956 گکتار شودگار خوشصفت گذرانیده شده است. در حدود جماعت دهات انارستان 2840 گکتار زمینهای کارمی آبی موجود بوده. تا این مدت قسمت زیادی آنها شودگار گردیدند. در میدان 1365 گکتار پخته، 500 گکتار پیاز، 374 گکتار سبزوات، 324 گکتار گندم و در باقی مانده زمین‌های کارم آبی، علف‌های بسیار ساله و انارباغ بنیاد گردیده. همه خواجگیداران زمین‌های در اختیار داشته‌شان را ثمراناک و عاقلانه استفاده می‌برند. در حدود جماعت 4468 گکتار زمین میباشد. ما در همین زمین ها بسیارتر کشتی پخته میگذرانیم و ما امسال برای نرمکنی زمین، یعنی برای شودگارای با صفت عین زمان با مرام رفته ایستاده است که برای حاصل گیری از همین тамокукашӣ яке аз омилҳои ҷиддии хатарнок барои саломатии инсон гузашта ҳам хоҷагиҳои деҳқонӣ ва ҳам ширкати ҷунтаи Хатлон Синсилу ҳосилҳои хуб ба даст оварда буданд. میدان‌های عمومی زمین‌های کارم جماعت دهات نور بخش 3062 گکتار را تشکیل داده. اکثر محصولات پالزی به خارج کشور از این جماعت صادرات کرده می‌شود. در جماعت دهات نور بخش 374 خواجگی‌های دهقانی و فرمری عمل نموده. اکثریت آنها با اصول زیر حریر پلیتیلنی محصولات‌های نیاز اولیه را کشت می‌نمایند. زیر کیلونکا گلکرم است، زیر کیلونکا کپوست است، لبلبی سرخچه است، کارتوشکا است و دیگر نمودی زراعت‌ها کشت کرده می‌شود. هدف از کشت مثال محصولات نقض می‌گیرند، به صفت وقت‌تر می‌برد و بازارها تامین می‌کنند و بازارهای ناحیه، ولایت و جمهوری به فروش می‌برند. باید گفت که دهقانان و زمین استفاده برندگان ناحیه دوستی در همه سمت‌های خواجگیداری پیش دست بوده. از اولین ها شده محصولات نیاز اولیه را و بازارهای مملکت به فروش میبرند. بنیامین شریفزاده، سلیمان سعیدزاده برای برنامه اطلاعاتی خبر از ناحیه دوستی. тамошобини азиз, чунин буданд хабарҳои барои ин соат омода шуда. дар наздиктарин фурсат шуморо бо дигар хабарҳо ошно хоҳем кард. саломат бошед.
маҷмӯи коғи наврӯзи шаҳри душанбе